ассалому алайкум ёру дӯстон ва ронандагони муҳтарам. дар ҳамин тарозу як нозукӣ доштааст ки ҳамин шахсоне ки намедонанд ки карта надоранд ва он ду тарафе ки ё боло стрелко ба поён нишон додааст ки экспресс гуфта, унҷо фақат ҳамун шахсоне ки пул споридияну наклейка доранд рост гузашта мебарад, автоматически ҳамун шлагбаунаш мехезад. ҳамне карта надоред, шумо метавонед ба ин дути ин тарафангӣ ба дасти ростангиҳо ба ҳар диҳвай гузаред. инҷанда ҳамун оператор менишинад, пули дода мегузаред. рости ман чанд бор надониста ҳамун тарафҳои вай гузашта ҳамун экспресс навистагӣ мерам, одамаш нест, шлагбаум намехезад. бо ақиб омада дубора аин тарафаш меомадам.